Ассалому алейкум. Мехом шумо имрӯз дар бораи уходови средства гум. То, что ман худам истифода мебарам, и кӯдакон ба подростки ваём истифода мебаранд. Ҳамона ба ман гирифтагӣ. Чӣ медонӣ, подросткои кожушон слишком нежный, сразу намефурад чизи сахт ва ё барошон ба занам. Мани экзимная пудра барои шӯшидани рӯ ҷои собун ба аҷоиб нағз. Ина как собун истифода бурдосем ва медонед тони рӯя ровно мекунад, баъд кожаи рӯ сиять мекунад. Ман ба ин вообще находка форид ки ман ина уже дуюм бор гирифтам. Якумаш ҳоли тамом нашудааст, а ина уже запас гирифтагӣ. Ин тоник, ин мицеллярка барои васнияти макияжа. Инам витамин С дорад. Ина гуфтанд ки баъди постакне доғҳоям нест мекунад. Ба мани ин крем ниацинамид кати. Ин вообще креми аҷоиб. Инам ҳам кӯдакон истифода мебаранд, ҳам худам таи таналка ҳаминам истифода мебарам. Ман например ва кожам порааш кушода, мин сужает поры, устраняет жирный блеск, выравнивает тон, увлажняет. Короче, ин вообще зора. Таи таналка мекунед, рӯд хушрӯй мешакнед. Баъд мани ин точечни воздействия именно болои анмона ракба нуқта карда мешакен ротон ба наракотона иншаллоҳ нест мекунад. Амина ман шуморо тавсия метиҳам.